Шавад Озар пасе пири ҳунарманд, ба орзуяш расад ҳар як ҳунарманд. Is Ozer the greatest craftsman? May every craftsman to be like him. Шуои офтоб бошад ҳунарманд, ситора дар шаби тор аст ҳунарманд, намояд ҳар даме мӯъҷиза эҷод, ту гӯӣ минбари воло ҳунарманд. Craftsman, craftsman, craftsman. Озар, Озар, Озар. Дар таърихи тамаддуни башарӣ кам андар кам шаҳрҳое арзи вуҷуд намуданд, ки тамоми мардумаш ҳунарманд буда, соҳибони ҳунар авлод ба авлод онро ҳамчун мерос ба ворисони хеш гузаронида бошанд. Истаравшани бостонӣ аз зумраи чунин шаҳрҳоест, ки аз хурд то бузург соҳиби ин ё он ҳунар буда, он ҷо бо касби хеш ифтихор мекунанд. Ин аст, ки сокинони ин шаҳри бостонӣ мағз андар мағзашон ҳунарманди асил буда, овозаашон ва на фақат овозаашон, балки маҳсули дастони пурэъҷозашон дар ақсои олам маъмулу машҳур аст. Истаравшан таърихи беш аз 6000 сола дошта, тӯли мавҷудияташ номашро чандин маротиба дигар карда бошад ҳам, мардумаш ҳамоно косибони асиланд. Имрӯз низ дар ин бостоншаҳр сокинони сарбаландаш ҳунари бобоиро давом дода, айни ҳол бо бештар аз 130 навъи ҳунари мардумӣ шуғл доранд ва сарфароз аз он ҳастанд, ки падару бобо ва бобокалонашон ба мерос гузоштаанд. Баъзе намуди ҳунар, ки қариб дар тамоми ҷаҳон фано шудааст, ҳанӯзам дар ин шаҳри бостонӣ ҳифз ва идома доранд. Яке аз чунин ҳунарҳо оҳангарӣ буда, бо корду ханҷар ва шамшерсозӣ номи Истаравшанро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ кардааст. Чанде пеш ин бостоншаҳри ҳунар соҳиби сертификати байналмилалии Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандон гардид ва ба ин муносибат дар боғи фарҳангӣ ба номи Исмоили Сомонии шаҳри Истаравшан фестивали байналмилалӣ доир гардид. Дар он намояндагони 19 давлати ҷаҳон таҳти сарварии президенти Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ Саад Алкадумӣ аз давлати Кувайт бо пешниҳоди наздик 100 намуди касбу ҳунари шӯҳраи офоқ гардида ширкат намуданд. Ҳунару ҳунармандии шаҳри Истаравшан аз солҳои пеш аз милод оғоз мегардад. Мисоли воқеию таърихии он зиндагиномаи Озари силоҳсози истаравшании ҳунарманди асил аст, ки фестивал низ маҳз ба ифтихори ҳунари ӯ номгузорӣ гардидааст. Ин ҳунарманд дар уқубатҳову зулму золимии аҷнабиён дар ғуломиҳо роҳафтода нагардида, барои ҳаёту мамот сахт мубориза бурдааст. Фирдавсии бузург дар Шоҳномаи безавол амсилаи Озари силоҳсозро дар корномаҳои Коваи оҳангар овардааст. Озар, Озар, Озар. Васе ризқи васе дорад ҳунарманд, аҳди худ вафо дорад ҳунарманд, васе ризқи васе дорад ҳунарманд. Рамзи фестивали байналмилалии ҳунармандии Озар аз ситораи равшани ҳашткунҷа, ки ифодагари маънои Истаравшан мебошад, иборат аст. Атрофи ситора бо гулкории ислимӣ ҳаккокӣ шудааст, ки аз ҳунарҳои бостонии ҳунармандони шаҳри Истаравшан маҳсуб меёбад. Дар қисмати болоии рамз расми қалъаи мурғ тасвир ёфта, дар марказ калимаҳои Озар ва Истаравшан бо ҳарфҳои лотинӣ ҷойгир шудааст, ки марбут ба номгузории фестивал ва ҷойи баргузории он мебошад. Инчунин бо назардошти ҳазорсолаҳо пойдор мондани яке аз ҳунарҳои қадимии миллати тоҷик ва аз насл ба насл мерос гузаштани ҳунари оҳангариву кордсозӣ ва ханҷарсозиву шамшергарӣ, дар маркази рамз расми корд ҷой дода шудааст. Дар поёни кунҷи рости дохили дохили рамзи фестивал бо чор ранг рамзи ориёӣ ҳамчун чархи даврзананда инъикос гардидааст. Дар баробари он ки чарх ҳамчун олоти асосӣ дар ҳунари кордгарӣ маҳсуб меёбад, дар ин ҷо бо истифодаи рангҳои гуногун ҳамчун тимсол ҳаёти абадӣ ва муттаҳидии аҳли башар ифода гардидааст. Ҳунармандони Истарафшани бостон асрҳои аср бо ҳунари волои худ ҷаҳониёнро ба ҳайрат оварданд. Таърих мисли Озар ҳунармандонро ба мисли Афшин Ҳайдар, Абари оҳангар, Шайхулҷаддод оҳангар, Носир ибни Муҳаммад дар асри 10-у 11 медонад, ки бо ҳунари волои худ ҷаҳониёнро мафтун кардаанд. Имрӯз ҳунармандони асили Истарафшан ҳамчун оҳангару кордсоз ва ханҷарсозу шамшергар идомабахши ҳунарҳои волои гузаштагонашон Озару Абар ва Шайхулҷаддод мебошанд ва ин ҳунари волоро аз насл ба насл ба мерос мегузоранд. Дар нахустин фестивали байналмилалии ҳунармандӣ дар шаҳри Истарафшан зиёда аз 250 нафар ҳунарманд аз 19 давлат, аз ҷумла Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Туркманистон, Федератсияи Россия, Штатҳои Муттаҳидаи Америка, Ҳиндустон, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Болгария, Швейтсария, Сингапур, Таиланд, Малайзия, Австралия, Ҷумҳурии Мардумии Хитой, Зеландияи Нав, Кувейт ва шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. Имрӯз мо хеле хурсанд ҳастем, ки дар Истаравшани бостонӣ фестивали байналмилалӣ, бахшида ба шомил шудани Истаравшан ба шаҳрҳои ҳунармандӣ, баргузор шуда истодааст, ки дар қатори дигар ҳунармандон меҳмонон аз дуру наздик, масалан, аз Ҷопон, аз Ӯзбекистон, аз Қазоқистон, Қирғизистон, дигар мамоликҳои дуру наздик ҳузур доранд. Мо ҳам иштирок мекунем ва фахр аз он мекунам, ки як гӯшаи Тоҷикистони азизи ман ба шаҳри ҳунармандӣ шомил гардид ва ҳуҷҷати тасдиқкунандаро имрӯз ба он супуриданд. Аз сабаби он ки Истаравшан кони ҳунару ҳунармандӣ аст, бесабаб ана ҳамун рамзи ин фестивал корд набуд, чунки устоҳои номии кордсоз аз Истаравшан мебошанд ва номгирифтани ин фестивал ҳамчун Озар ин як таърихи ниҳоят қадима дорад, чунки Озар ин як шахсе будааст, ки зодгоҳаш Истаравшан аст ва худ оҳангару шамшерсоз будааст. Аъзои раёсати Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ, намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату кумитаҳо, корпусҳои дипломатӣ, аҳли зиё ва собиқадорону ҳунармандони номии кишвар бо намоиши байналмилалии ҳунармандон шинос шуда, ба ҳунари волои онҳо баҳои баланд доданд. Дар моҳи июл ба Истаравшан ташриф оварда, бисёр касбу ҳунарҳои гуногуни мардумиро аз назар гузарониданд. Дар он замон ба якчанд хонаҳои кордгарон, асосан, яъне таваҷҷӯҳи худро ба кордгарон равона карданд, дидан карданд ва дар хулосаи ҳамаи он сафару санҷишҳо имрӯз қарор дода шуд, ки шаҳри Истаравшан ҳамчун шаҳри ҳунармандон дар арсаи ҷаҳонӣ эътироф карда шавад. Дар ҳақиқат, кордгарӣ яке аз 41 намуди касби оҳангарӣ шуморида шуда, косиби кордгар нисбати оҳангар бештар заҳмат мекашад, зеро шурӯъ аз кордчии оддӣ то кордҳои гуногунҳаҷми рӯзгор, кордҳои забҳи чорво, армуғонӣ ва ханҷару шамшер аз устои кордсоз масъулияти баланди оҳаншиносӣ, бехарҷи оҳани зиёд омодасозии корд, чарх доштану тез намудани теғ, пайдо кардани дастаи муносиб, бо қурғошиму нуқра зеб додани ду тарафи даста ва об додани теғи корд аз косиби кордгард масъулияти бештарро тақозо дорад. Имрӯз дар шаҳри бостонии Истаравшан сулолаи зиёда аз 30 оилаи машҳури кордсозон: Мирзоевҳо, Аюбовҳо, Ҳусейнзодаҳо, Каримовҳо, Хидировҳо, Бобоевҳо, Маҳмудовҳо ва даҳҳо оилаи кордсозон, кордгарони шаҳри бостонии Истаравшан дар саҳни васеи боғи фарҳангӣ ба номи Исмоили Сомонӣ шурӯъ аз даму қӯраи оҳангарию кордсозӣ то маҳсулоти оҳании барои бунёди кордҳои гуногун зарурӣ, дастаи кордҳо ва шохҳои гову бузи кӯҳӣ, оҳуву архар ва қӯтосҳоро ба намоиш гузошта, тарзи истеҳсоли корду ханҷар ва шамшерҳоро пешкаши меҳмонону косибони ҷаҳон гардониданд. Тӯли 16 сол мешавад, ки бо ин ҳунар машғул ҳастам. Ин касбро аз падарам омӯхтам, аз амакҳоям ҳам. Имрӯз бисёр хурсанд ҳастем, ки дар шаҳри Истаравшан якумин фестивали умумиҷаҳонӣ ҳунармандӣ гузашта истодааст. Мо ин бо аҳли оиламон бо иштирокчии ин фестивал ҳастем. Дар бисёр фестивалҳои байналхалқӣ иштирок кардам, сазовори ҷойҳои намоён гаштам. Имрӯз дар ин шаҳри бостонии дар радифи шоҳроҳи бузурги Абрешим ҷой гирифта, намояндагони зиёда аз 200 касбу ҳунари аҷдодӣ ва муосир баробари ба ҳунармандӣ машғул гардидану ба меҳмонону сайёҳони дохилию хориҷӣ пешниҳод намудани маҳсули дастони пурэъҷоз, ҳамзамон ба тарбияи шогирдони сазовор камар бастанд. Феълан дар шаҳри Истаравшан касбу ҳунарҳои қадимаву муосири кандакорӣ, дуредгарӣ, гаҳворасозӣ, қошуқтарошӣ, армуғонсозӣ, табақтарошӣ, сабадбофӣ, шонасозӣ, наққошӣ, рассомӣ, миниатюра, кундалнигорӣ, хаттотӣ, дӯзандагӣ, зардӯзӣ, гулдӯзӣ, сӯзаниву чакандӯзӣ, ҷиҳакбофӣ, мисгарӣ ва даҳҳои дигар амал карда, шӯҳрати косибу ҳунармандони тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда истодаанд. Аксарият ин ҳунармандон аз сулолаи ҳунармандони асил буда, касби авлодиро идома дода истодаанд. Касби моҳон ҳама касби қадимтарини ҳисоб мерад. Беш аз 5000 сол гӯема, мо хато намекунем. Ин касб бобои бобокалон мо ба ҳамин касб мондагӣ, ҳозир давомдиҳандаи ҳамин касб то ҳозира мана писарҳоба, набераҳоба, ибераҳоба ёд додосим. Акун ин касби қадиме ки будан, бад меҳнатталаб, заҳматталаб аст. Каннае ки талабот зиёд буд, мо каннайсозӣ давом дода истодем. Ҳозир бо асбоб кандакорӣ, ки дар рӯи мис буд, аз байн рафтагӣ буд. Камаш беш аз 70 сол боз гум шуда рафтагӣ буд. Ҳамино мо аз нав барқарор кардем. Тавре зикр доштем, дар фестивали Озар аз якчанд давлати ҷаҳон ҳунармандон иштирок доштанд ва маҳсули эъҷози дастони хешро ба намоиш гузоштанд. Biz O'zbekiston davlatidan qo'shnimiz Tojikiston davlatiga Ozar festivaliga yetib keldik. Аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон барои иштирок ба фестивали Озар ташриф овардем. Бисёр хурсанд ҳастем, зеро чанде пеш дар шаҳри Марғилон Иди Атлас баргузор шуда буд ва намояндагони Тоҷикистон низ иштирок доштанд ва имрӯз бо таклифи ҷониби Тоҷикистон мо ба шаҳри ҳунармандон Истаравшан омадем. Таассуротҳои нек дорем. Дар ин ҷо ҳунармандони навро бо эҷодиёти тоза мебинем. Мақсади асосии ин фестивал давом додани анъанаи устоду шогирдӣ аст. Дар шаҳри Истаравшан ҳунари кордсозӣ бештар маълуму маъруф аст, Марғилон бошад бо косибӣ. Як ҷиҳати муҳими фестивал ин таҷрибаомӯзӣ ва мустаҳкамии дӯстӣ байни ҳунармандони ҷаҳон аст. Pichoqlarimizdan sovg'a olib ketmoqchiman. Ҳунарманд аз Ҷумҳурии Қазоқистон Шугла Жукубаева, ки бори нахуст ба Тоҷикистон ташриф овардааст, бениҳоят хурсанд аст, ки дар чунин чорабинии бонуфуз ширкат дорад. Ӯ асосан бо ҳунари дастӣ машғул аст, ки асоси онро матои аз пашми чорво омодашуда ташкил медиҳад. Маҳсулоти хешро дар асоси маҳсулоти қадимии халқи худ бо намуди замонавӣ омода мекунад. Я ремесленник, занимаюсь изготовлением войлочных изделий. Это наше традиционное ремесло, от которое нам досталось от наших предков. Вот, и мы уже как бы в более современном виде начинаем вот как бы этот войлок превращать в более такие современные изделия. Вообще войлок, вы знаете, он такой пластичный материал, из него, как из пластилина, можно Все, что угодно делать, начиная от традиционных там юрт, которые все знают во всем мире, до вот таких вот сумочек, тапочек, обувь, какую угодно, сапоги, там ботинки, головные уборы, одежда, а потом, я не знаю, аксессуары. Дар фестивал ҳунармандон аз якчанд шаҳрҳои Ҷумҳурии Ӯзбекистон ширкат доштанд. Шаҳри Самарқанд, ки маркази ҳунару ҳунармандӣ эътироф шудааст, ҳунармандони зиёде дорад, ки аксариятшон авлодӣ ҳастанд ва дар фестивал низ маҳсули дастони оилавиашонро намоиш доданд. Мо аз Ӯзбекистон, шаҳри Самарқанд омадем. Мо авлоди ҳунармандо, корҳои дастиамоя овардем. Ин як авлода корҳояш, ҳар якта корамо ба худамоя, меҳрамоя, диламоя, қалбамоя рӯшноиша, хурсандеша метиҳем. Аз материалҳои ипаку пахта корҳои дастӣ мекунем. Ин чизҳоя аз рангаш сарка то дӯхта шуд, то чизи тайёр шудагиша, ҳамеша моҳон оиламокӣ мекунем. Ин фестивали Озар якум бор шудааст, якум фестивал ба омадем, ҷудаам хурсанд, одамоя кайфияташон хуш. Гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ ва чанд навъи дигаре ба ҳамин ҳунар монанд дар ҳама халқиятҳо ҳаст ва бо нақшу нигор ва тарзи дӯхт аз ҳамдигар тафовут доранд, мегӯяд ҳунарманд аз Ҷумҳурии Туркманистон. Представляем мы ковровые сумки, сумки ручной работы, вышитые, платья и изделия, украшения из туркменской вышивки. Вышивка у нас выполняется вручную. У нас есть своя техника, называется кеште. С этой техникой я еще нигде не встречалась. Она вышивается как восьмеркой. Машинная вышивка у нас сейчас идет компьютерная. Это все с помощью новых технологий сделано. С помощью компьютера создаются дизайны, переносится это все в шивальные машины, большие станки, которые вышивают все. Можно вышивать целиком все платья. Технологии растут, но мы стараемся не забывать наши ручные традиции, все наши узоры. В Таджикистане мы впервые. Впечатления очень приятные. Чем-то напоминает наши традиции, наш город, гостеприимный народ, вот это все, да. Я благодарю администрацию города Истаравшана, вот, и также Абдуллаха, потому что, в общем-то, собрать такое количество людей, это дорогого стоит, и тем более мы сейчас не так часто встречаемся, выезжаем, это интересно. Я еще буду показывать мастер-класс, познакомлю вас с нашим промыслом, чтобы вы тоже влюбились, и приглашаю к нам в Россию, на Урал. Я пока, я от гостеприимства, я не знаю, в общем, везде, где бы мы ни шли, с нами здороваются, нас пытаются напоить чаем, накормить. Поэтому очень это самое. И сегодня хорошая погода. Вчера подмерзли немножко в горах, а сегодня хорошая погода. И поэтому, как сказать, солнечный Таджикистан нас встретил тепло. Меҳмонону узви комиссияи Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ иброз доштанд, ки тибқи хулосаи аъзои комиссияи Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ, шаҳри косибону ҳунармандони Истаравшан аз рӯи номинатсияи корд, намунаҳо ва ҳаҷми гуногуни кордҳо, ханҷар ва шамшер, ки як равияи касби пуршарафи оҳангарӣ шуморида мешавад, ба узвияти Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ пазируфта шуд. بسیار خوشحالم که در اینجا هستم و امیدوارم پیوندهای فرهنگی ایران و تاجیکستان به این وسیله محکمتر بشه. I am from Switzerland. I'm Sabine Kaipainen. Бори аввал аст, ки ман дар Тоҷикистон ҳастам. Бояд бигӯям, ки барои ман на танҳо фарҳанги мардуми тоҷик писанд омад, балки мардумонаш низ дӯстдоштанӣ ва меҳрубонанд. Фестивали мазкур барои ман як таассуроти хосае бахшид, ки дар ин ҷо на танҳо бо ҳунарҳои миллии халқи тоҷик, балки бо оину суннатҳои аҷдодии дигар миллатҳо низ тавонистем аз наздик ошноӣ пайдо намоем. Фикр мекунам, ки ин бароям беҳтарин фестивале буд, ки дар шаҳри Истаравшани Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Меҳмонону ширкатдорони чорабинии ҳунармандӣ аз 19 давлати ҷаҳон ва масъулини Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати фарҳанги мамлакат, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Истаравшан бо намунаи кордҳои кордгарони истаравшанӣ бо бренди Озар аз наздик шиносоӣ пайдо намуда, бо ҳисси ифтихору қаноатмандӣ аз қадима будани касбу ҳунарҳо дар шаҳри Истаравшан ба толори фарохи қасри фарҳанг ворид гаштанд. Дар ҳамоиш намояндаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раиси шаҳри Истаравшан иброз доштанд, ки маҳз бо дастгириву кӯмаки бевоситаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон касбу ҳунар дар Тоҷикистони соҳибистиқлол ва аз ҷумла шаҳри Истаравшан дар розои 30 соли истиқлоли давлатӣ хеле рушду нумӯ ва манзалати ҷаҳонӣ касб кард. Дар идома аз ҷониби президенти Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ Саад Алкудумӣ ба раиси шаҳри Истаравшан сертификати Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ аз рӯи намуди кордсозӣ супорида шуд ва косибону ҳунармандони истаравшанӣ имконият пайдо намуданд, ки маҳсули дасти пурэъҷозашонро дар чорабиниҳову озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ маъразгузорӣ намоянд, дар чорабиниҳои вобаста ба касбу ҳунар дар мамлакатҳои ҷаҳон ширкат варзанд ва парчами Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр ва ягонаву дунявиро дар ҷаҳони мутамаддин парафшон сохта, бо ин васила ҳазорҳо нафар сайёҳону меҳмонони ба касбу ҳунар майл доштаро ба шаҳри ҳунармандони асили тоҷик Истаравшан ҷалб созанд. Дар хотима ба меҳмонону ширкаткунандагон ва косибони аз 19 давлати ҷаҳон ба ифтихори тақдими сертификати Шӯрои умумиҷаҳонии ҳунармандӣ дар толор ширкат дошта, барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ намоиш дода шуд.